рози хатми нӯҳи мактаб сафари ман расияда типамада ҷои зурай давраия беақлида мегану ҷасундор меши пешаки рафтанда корай мара миқашитоб кунам шояд мактаб бош осона рӯзи аввалинам б интересна сайру гаштуш по-любому одат меша гуфта баъди дуюм рӯзуш баъд фаҳмидум лаънат бидай ба ин номи ғарибида очама чунон ёд кардум даже нони сухтагира ина мактабда рафтум несай хатишон абшатса забоншон мушкил буда хандашон архатогида ёди арӯсмам кунам орам интизорӣ карда тоқати дурӣ накарда аз ватанум зангун зада шӯхӣ карда гуфтум ҷонум то мара шавҳар накунӣ ай сарум тиллоре занам гуфта фикри бад накунӣ агар чанд соле ки хоҳӣ интизортум ба ҷонум да лелак шумур кардум ҳафта мондай вохӯрданда уже билет дасти мада пага полет ватанум да аз хурсанди история мондани ма инстаграм да ба хона баргашта гуфтум оча барот гапе дорум духтаре ки дӯст медорум урам фотиҳаш мекунам ки ӯ гуфтак бача ҷонум арӯста шавҳар додиям бегони хабарум додан ошам тақсимш кардиям миёния ҳафтада ҳай мау қадур кардиям ма ба фикри дарсусум ба ғарибӣ рафтиям ичи рӯзе дасари ман нахо тақдир ҳамӣ боша а як тараф ғарибӣ бу як тараф шӯ доданша камсода дасту шидум кардай виноват акаша ӯ ҷура боз гуфтаву ира буби бо хандаша ҳаромӣ баскӣ нагӯ гӯё хоҳарша фурӯхтай дастомда нарас сартешони лоиқи румолбанда хулосао духтар рафту дурай ватан кӯшиш нестай ҳаёту маъне надорад всё забыл чизе шида